Ассалому алайкум бинандагони азиз. Имрӯз рӯзи аввали каҳдрав, алафдарав дар деҳаи мо. хирӯз ғам додааст. Эфир дар омадани хирӯз. рӯзи аввали каҳдравай мардамам шурӯъ накардан поинтар. Баъзеҳо мумкин ки аз ноҳия сар кунем, баъзеҳо алафдаравшона халос кардан. Мо болотарем. 60-70 километр болотарем ай маркази ноҳия. Ба ҳамин хотир дертар сар мекунем. Оле ҷоҳои алафдарави асосӣ сар накардем. ҳозирам даруни боға. Бардорои боға нишон дода будам 1 сол пеш. Чӣ хеле ҷо буд. ҳозир нигоҳ кунед чӣ хеле шудагай. Булдозер овардем. Булдозери хидмоне, булдозери калона. Навориш ҳаст камтарак. Инҷо ҳамаш ин ҳами ҷое ки будем биланд буд, тепа буд, раша буд, киндора буд, хеле ҷоҳо буд. ҳамира ҳамаша тинак кардем. шид як замине ки роҳат мекунӣ, фақат ки сангша натонистем ҳамаша бичинем. я боғи беҳад хуб мешава. сангша ҳамаша чиндан, фақат рӯша чиндем. чанд 15 тилишка санг буд. 15 тилишка чиндем инҷа. Дита сета мошини 53. ай ҳамиҷа чиндем. ҳозир ина ришдагай ки тирамоҳ агар ки вақт бишава бо якта зоғмолча мегем мо, канож меган, зоғмол меган. ҳамтаре гирифтан дар кору кандан дар кор, баъд 75 камтар риш кардан дар кор. ана иҷа мешава боғ. соли гузашта ҳамҷара тоза кардам. булдозер хатин алафа нигоҳ кунед. иҷа қариби 1 метр зиёд алаф шудагай. худаш бурмадагай. дар дуруни боғ беда ришқа шинондам. ришқа ҳам сал шид, якум сола ришқара. дар мо 2 бар медараванд ришқара, нисбати поюно 2 бар медараванд, бари диемаш соз намераса. сабаб зимистони тез меомадагӣ дер мерафтагиай. бардоро дравамо ва бензакаса меган. баъд чам каҳдраваке ки бензин қати аст. ҳамон қати медаравем бардоро. ино ним дарзаан, миштик мегем, баъзеҳо веб меган. ҳам хеле ним дарза, алаф расидагиай. нимта гашт кардем, камтар қоқ шава, баъд гирем баремшон. ин ҷоам чапа кардагиан алафаш, ҳамин хел даруни боға дравидам. нимша. нимгаш мондагиай, иҷа ниҳолои нав шинондагиай. бардоро тут шинондам, шаҳтут шинондам, зардолу шинондам, шафтолу шинондам ҳамиҷа. шафтоли бояд бишава дар иҷа. дар оянда мебинем дар ҷои ягон кас шафтоли надора. ана чормағзо дар дуруни боған, ино дарахти калонан 3 сол шуд. ҳаминоро тамошо дорам. хайр мегиранд. асосӣ бояд иноро бубри аҷа кач кунӣ ай дуруни боғ. не ки дилим намешава ҳаминоро бридан. нигаҳшон дорам тамом. намедонам чӣ хел кунам. як фикр кардам ки ҳамин шохҳошона бизанам, ҳамин бланд шава, дам болош бигира чормағзша. боз шохҳош ҳам зада дилён намешам. ай дарахта ира ман нашунондам, гӯчум ким ки шинондааст. не ки соҳиби пешинай измин шинондагиай ра. не ки охи дарахтай ку. ба ҳар ҳолам ин севои пайвандӣ монанд бародари азиз. бинандагони азиз, дар ҳамин деҳа мардам чӣ хел гум гирдои боғ, гирдои хуношона маҳкам наминанд, сетка намекашанд. дамо шиғ мегем, шиғ намекунанд. ана мо ҳам омадем ай поюнтар. ҷа деҳаи мо, деҳаи дараи ҳайрун зиёда ай 90 хоҷагиай. ҳама гирди хуношон заминошон маҳкамай. мо ҳамин хел одат кардагим, маҳкам кунӣ шидем ҳамиҷаро. як фикр кардем, як фикри дига ки ай ҷои маҳкам кардан биё ҳамиҷа ҷубур мерава. ин хел ҷубури овод мерава. биё ҳамиҷаро бишунем яшчи. нигоҳ кунед ки ай ҳам боло сар карда ҳамин хел шинондагӣ рафтагием. дар иҷа олича бандак, сев, тирак, бет дар ҳамиҷа шинондагиай. барое ки ино нигоҳ кунед ай таҳт мебинӣ. дар як ҷо чанд қад чиз шинондагиай. паҳмиш мумкин ягон 50 сантиметр. 50 сантиметр ҷоза ай якдигар гуҷӯ шид.
Eğer diğer bazıları 5 santimetre duran. Yani yakne. Didisi. Hem kaya yak diğer dur. Şimdi gim beda sfetura diğer. Nasip boşa da solbat. Hazır fakat mırg megzera. Biz diğer güzeşten nemiyoruz. Da solbat je mırgam güzeşten nemiyoruz. Parandam güzeşten nemiyoruz. Badi da sol barodaro. Hem kheli maqsad darum. Badi ya sol da sol. Yani bedor sfetor bedora. Yakın 2 metre mebrama Mikhil. Olçabandak meysa. Seviş meysa. Hem kheli mebram şu. Girdi boğa tohumcura. Mebram şu. Ana meşeva ham hezim meşeva. Ham bu aysar saz meşeva dımça megiri çiçekti fora megiri. Hezim diye namere jangalar vayruna mekni. Ana hemce nazi xunay xıdıt. Hezim ta cam mekni. Ham meşeva ki girdi boğud mahkam. Yine nigahni tarafora. Cevap buldozere ovardım. Xoka pırkardım. Nigahni şaka javşonda gem. Öyle ki borik taran. Yakam agar şeva ya solda sol bugzara gafstar şevan. Yani imsol ne morbeda şunundim. Yakni salışta gay. Morbeda meduni kacala mirava. Yok ki bedi cingilakş megan. Darijo har çizi ki paydo knim. Baradaro meşunum. Yine ere megan karakort. İmsol göfte gay şu. Yine. İram ovardım şunundim. Hamita kattat kati. Hay baradaro meşunum mora. Ki dard dorim. Meşunum. Yine baray onun için de desem ki kase ki dar fikriş nabıt, dar fikriş bizana ki hami kora bıkne meşeva. Yine olçabanda kan yakne ki badi bahor ve buldozer telaş kardım ki vakti rejiş kardan dedim ki mekta olça yaktane çanta olçabanda ki mayda cep xissagen erişe vardım. Daramca tayxokşum kardım yakne ki sağışta gay. Olçabanda xıdış bargış. Nexeştagi urakardagi qarib mepaza и дертарш кишоне барои ҳамин дар лави овай ҳатман мечаспа ва бардор азиз барои мисол инами дарахти севи ҷангалиай моҳи июн буд ёки май буд ёки июн медуни ки май июнда ҳамиқа барг дора иқай барг надошт камтар дошт дар танаш ҳами сева ай хо ягон 2 километр у тараф дар дурун ҷубор пайдо кардам. Овкандас чикандас овардасташ ҳамира. Дидем ки савз мета овардам ҳамиҷа. Қариб ҳар рӯз овуш мерехтам ҳамира. 1 сол барг накард, баргош пуч шидан, яки қоқ нашидан. Имсол ина нигах не. Савшид рафт. Соли дигар насиб боша пайвандаш мекунем. Ина бародаро ай пайвандом агар присидабди нигах не. Як пайванде ки кардабдем як ҷоя ина сев камтар касалрангай ягон дору кардан дакор ина диди дастам ҳами хел инамқа гавштагиай ин ҳамиро пайван кардам дар назди камера ҳамроҳи шумо ишоқа қоқай ишоқа қоқайда меканем ина диди ба филм 2 та пайван кардадам начаспид 2 та 1 та часпид 3 та пайван 1 2 3 та пайван карда будем. Ина ята часпид нигар шил бақватай калонштаги. Иниш якта. Ина бародаро ин дуюмаш. Пайванди дуюм. Кинда майдака ира мехзада будем. Пайванда мехзада будем. Ира мехзадагием. Не назадамаш. Мехзада меша асоси бад мехназани хубтарай. Я кинда ҳамиқа дар ҳами 3 та пайван кардам ки ай 3 тараф ҳамира маҳкам бикна ҳамиҷара. Lekin 2 ta chаспид, 1 tаш начаспид. Ҳамин 2 та нигах ме ки ҷошна танг кардисан, инҷа маҳкам мекунам. Иншам хела бузбалаштаги. Диди. Ҳамко бланштаги. Имсол нагирифта, соли дигар иншолла эви мо мева мехӯрем. Бародаро иншам дарахти слива. Ира соли гузашта шунондам. Сливара бисёртар ай магазин овардам. Ягон 50 дона овардам ба фирм. 50 та ниҳол. 30 таша шинондам, 20 таша тақсим кардем ҳамсоёда, ҳаққи ҳамсоягӣ. Имсол
ай ҳисоб накардем, як банчаш ай 50 та зиёд овардем. як 20 та шинондам, я 60 та 70 та овардадем. 20 донаша шинондам, дариҷанидар боло шинондам. ай хунадуртар боқӣ мондаша тақсим кардем ба ҳамсоёра. ихлаки дар деҳот ихлаки рӯзи ҳамсоя беҳтар мегзарав. фурат ки мева бихӯрӣ дар боғат бояд ки дар боғи ҳамсоя ҳам мева боша. и фақат қонуни табиати қонуни давлати қонуни исломӣ нест. и ба он хотире ки ҳамамон кӯдак будем медонем чӣ хеле бада ғурука медидӣ давдаву ита ба мазааш мехӯрдӣ ки ҳозир агар сникерса бихӯрӣ ӯ қадар ба маза намехӯрӣ. ҳамон ғуруки траша ки мехӯрдӣ ларзат мегирифта намақат мехӯрдиш ҳамро дар давраи кӯдакӣ бихӯрӣ ҳозир бовар ки агар сникерс бихӯрӣ ӯ қадар ба маза намешавад ё не. бале ҳамин хеле ба ҳамон хотир дар боғат ҳар дарахти шинонӣ ҳаракат ки ҳамсоя дошта боша ки хата ёд ка кӯдаки ҳамсоя ҳатман бояд бия бихӯра. хидат мерафти ҳамсоята медидӣ кӯдаки ҳамсоята модамай рангита ба ҳамон хотир ҳамсоята бояд батӣ. ва бародари азиз ин се борам ҷангалиян овардем шинондем нигах не майдаак будан бридемшун пайвандшон накардем ба пайванда соли дига мешаванд. ина ишам ғафстар буд и дар вақти кандани ҷубор айлави ҷубор ҳуй хурд кан овардмаш ғафстар буд якм сол шинондамаш ҳаракат накард қоқшид и тарафаш. ина ай решаш як навда буромадааст. ҳамин навдара мо нагаҳбин кардесем ки ба пайванда шава. боз як дигар бародари азиз як намуд нок ҳаст. як намуд нок ҳаст сиҳай рангаш сиҳай. вақте ки ин қадар калон мешава вақте ки ғурука майдаак ё ки намиқаак ай шириниша замбур хурданша сар мекуна. ана ҳамонок бародаро оварда пайванд кардам. имсол мазаи пайвандо нест. падарам он нока намедонам ай ҷо овард пайванд кард дар деҳайдараи ҳайрон нақл кард ки 5 сол пайванд кардам баъд часпид. чӣ хеле ноки аст ки иҷода бисёр намега. хача ниҳолша наёфтем. ай ҳамон нок пайвандӣ овардем. пайвандӣ хубам надошт. овардем пайванд кардем. пайвандо ҳаракат надоранд. ҳамин пайванд яъне пайванди қатъи ҳамин тарай савзай не ки барк накардистааст. имсол нисбати соли гузашта пайвандомон суст ҳаракат карданд. ва дигар пайвандо ҳамин хел бачаҳо ино дидисе пайванданд. ино ҳамаш пайванд кардагиян севе буданд ки ин хел дарахт буданд. дарахтан ҳамқай майда мегирифтанд. чӣ дар кор бридам ҳамаша пайванд кардам. ина пайвандаи дигар инам насиб боша шохоша канда гирифтанд дар кор ки ҳаракат боло барава. 4 та дар як канда 18 соягия камтар ҳаракат кардагия. вале насиб боша ино бояд ҷа биёд маҳкам кунанд дар якдигар бичаспанд як манда шаванд як канда. иншам пайванд хай тарафоша бародаро диде пайвандои дигара. пайвандои имсолара гуфтам мазашон нестанд. ҳаминҷа якта олича буд бачаҳои азиз. ҳамон олича вех баридагӣ навда кард интизори кашидем навда кард ва омадем пайвандаш кардем нигах не. и зардолияй ба фирма ҳамин якта часпидагиай ё ки намедонам ин часпидагиай зардолу дар оличаи ҷангалӣ я тани дута часпидагиай якта дигар шо инаҷа дигарош начаспиданд. ина ям савз метова не ин шиқоқай. ин бародари азиз ҳаракат накардааст. камтар ҳаракат кардагӣ тамом. не вайрон шудагӣ. ина ҳам хеле оличаи ҷангалӣ зардоли пайванд кардем. якта оличаи дигар ҷо дорем урам насиб боша пайванд мекунем. ин асосӣ гуфтанд ки сливай ба ҳамон хотир мо интизори кашидем ки гира гирифт олича бридем шохҳошам қай бичиштанд. инам ки бародари азиз инаям оличаи ҷангалияй ҳамиҷа нигах нем ка борука хидаш биромадагияй.
اینا نداریم که همینجا کلان شوا بعد ما یکم پیوندش کنیم که این گکنه در تگی چهارمغز در تگی چهارمغز اولچه برآمده که در جای درخت بشونی نمیچسبه میچسبه دیر و خرابی نمیشه به خاطر چهارمغز سویگیش میکنه با خاطر خطش که برآمده که اینا باید بمونیم همینجا که سبز شوا بعد پیوندش کنیم. اینا برادر عزیز کاربری حاضره و امروزه های ما که کادر ما خیلی تمام میکنه ما هم حرکت میکنیم تیزتر تیر شوا. خب چیز دیگر گم برادر زنده باشه سلامت باشه در امان الله باشه تا بازدید.